Хош у чашмакой шаҳлош дил ма пора пора кард ва қаҳру ҳам нозош чӣ ширин аст ҳарфош омадану рафтанош эй духтарак биё ҳамсояи дилам ту бош маро ту девона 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 чаро месозӣ эй духтари ҳамсоя биё бишавем соя сар бимон рӯи зонуи ма бо савушо назанам он зулфу он абрӯя духтари ҳамсоя ҳамсоя чаро ту кам намоӣ магар аз ман баҷоӣ бигӯ ту дар куҷоӣ фикри дуритам шуҷоӣ ҳеҷ нороҳат намешам ки ту пешам намеоӣ духтари ҳамсоя ҳамсоя чаро ту кам намоӣ магар аз ман баҷоӣ бигӯ ту дар куҷоӣ фикри дуритам шуҷоӣ ҳеҷ нороҳат намешам ки ту пешам намеоӣ берум бе дарду беғам дар чашмои ту метовум легай дар он харгушакам медонӣ чанд қад сӯхтесам дигар шамол намеёра бӯи тара дар машомам медонӣ ай ғамута даст ба чӣ корома задам гуфтум фаромӯш мешӣ рафта рафта хомӯш мешӣ даи дили содаи ма дига пайдо намешӣ мисли барфу борон шид бар сари ма тӯфон шид эй духтари ҳамсоя ба дардом даво нашид духтари ҳамсоя ҳамсоя чаро ту кам намоӣ магар аз ман баҷоӣ